بیایید با همدیگر معاش президент ва вазирҳоро мебинем ки аз $1 то $2 миллион мебошад. мардум бисёраш мехоҳанд донанд ки маоши дигарон чанд қадар аст. масалан президент ва вазирҳо инҳо ба ҷои нестанд. то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед. танҳо шумо дар ин видео мефаҳмед маоши баландтарини рӯи дунёро. ба шумо тамошои бо фароғат. салом алейкум. лайк тиҷики тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. биёед мефаҳмем баландтарин маоши рӯи дунёро. масалан Доналд Трамп президенти амрико $1 дар як сол. ин бовар карданӣ нест. Доналд Трамп аз маоши худ рӯ гардонид ки маоши ӯ $400,000 дар як сол буд, $33,000 дар як моҳ ва $1095 дар як рӯз. барои ҳамин маоши худро $1 кард ки аз ин $1 ба қонуни амрико ҳеҷ мебошад. барои ҳамин интихоб $1 кардааст ки Доналд Трамп дар хазинаи худ зиёда аз $3 миллиард дорад. барои ҳамин маоши худро $1 кардааст. вай ба осонӣ метавонад ки бе маоши президентӣ зиндагӣ кунад. пеш аз Доналд Трамп Герберт Гувер ва Ҷон Кеннеди ҳам бе маоши президентӣ кор карда буданд. бояд гуфт ки маоши миёнаи амрикоиҳо дар як моҳ $1,160 мебошад. Пётр Порошенко президенти Украина $12,220 дар як сол, $1,018 дар як моҳ ва $33 дар як рӯз. ба хоҳиши рейтинги Forbes Пётр Порошенко шашумбойтарини Украина интихоб шудааст ки дар хазинааш зиёда аз $1,3 миллион дорад. ҳамаи маоши президенти Украина дар соли 2017 барои мардумаш сарф шудааст. маоши миёнаи шаҳрвандони Украина $133 мебошад. Си Цзиньпин президенти Хитой маоши яксолаш $20,593, $1,716 дар як моҳ, дар як рӯз $56. ин хел маош дар соли 2015 буд ва то ин вақт 62% маошашро боло бардоштанд. худаш ва зану духтараш ягон корхонаи шахсии худро надоранд. яъне дар хазинаи оилаашон зиёда аз $376 миллион доранд. маоши миёнаи шаҳрвандон $150 то $300 дар баъзи шаҳрҳояш мебошад. Саули Ниинистё президент Финляндия $146,700. ин президент яке аз президентҳои беҳтарин дунё ба ҳисоб меравад. барои ҳамин дубора ба президентӣ қабул карда шуд. $146,700 дар як сол, $12,225 дар як моҳ, $402 дар як рӯз. маоши миёнаи шаҳрвандон ба қонуни Финляндия $2,000 мебошад. тамошобинони муҳтарам, шумо бояд донед ки калонтарин савдоҳои рӯи дунё дар ин давлат гузаронида мешавад. Владимир Путин президенти Россия $151,037 дар як сол. шинохтатарин президенти Россия ки журнали Forbes гуфтааст бо обрӯтарин шахс дар рӯи дунё мебошад. соли 2016 $151,017 дар як моҳ, $12,586 дар як рӯз, $414. соли 2015 Владимир Путин 10% маоши худро кам карда буд. маоши миёнаи шаҳрвандон 40 то 50,000 рубл ба доллар $350 миёнааш. Тереза Мей сарвазири Великобритания маоши яксолаш $198,500. ин бону ҳукумати худро хеле сахтгир мебошад ва маоши яксолаш $198,500 аст ва дар як моҳ $16,542, дар як рӯз $544. ин бону пойафзолро яъне туфлиро хеле нағз мебинад ва ин бону хеле туфлиҳои зиёд дорад ки туфлиҳояшро дар яшикҳои шишагин гузоштагӣ аст ки дар вақти ҷустуҷӯй ба ӯ мушкилӣ наафтад. маоши камтарин шаҳрвандони Великобритания $1,569 мебошад. Эммануэл Макрон президенти Франсия $211,500 дар як сол. маоши ҷавонтарин президенти Франсия $211,500 мебошад. $17,628 дар як моҳ, $580 дар як рӯз. то президент шуданаш Макрон яке аз беҳтарин коргарони банк буд, яъне индустрии вай ҳатто бо худ лақабе дошт бо номи Моцарт Финансов ки дар он вақт тафтишоташ $1 миллион дар як сол буд. маоши камтарини шаҳрвандони Франсия
$1758 мебошад. Джимми Моралес, президент Гватемалы, $232,000 дар як сол, дар як моҳ $19,300, $634 дар як рӯз ва баъд аз ин Джимми 60% маоши худро ба муҳтоҷон бахшидааст. маоши пасттарини шаҳрвандони Гватемалы $250 мебошад. Ангела Меркел, канцлер Германия, $260,000 дар як сол, дар як моҳ $22,000, дар як рӯз $720. ин бону аз хонаҳое ки ҳукумати Германия пешниҳод мекунад зиндагӣ намекунад ва дар 5 ошёнаҳои хонаҳои оддие ки дар байни Берлин ҷойгир аст зиндагӣ мекунад. маоши миёнаи шаҳрвандони Германия $1780 мебошад. Ҷастин Трюдо, сарвазири Канада, $267,000 дар як сол, $22,285 дар як моҳ, $733 дар як рӯз. маоши камтарин $1,400 дар баъзи шаҳрҳои Канада мебошад. Малколм Тернбул, сарвазири Австралия, $403,700 дар як сол, дар як моҳ $33,645, дар як рӯз $1,106. маоши камтарини шаҳрвандони Австралия $1,900 мебошад. Дорис Лойдхарт, президенти Швейтсария, $437,000 дар як сол, дар як моҳ $36,000, дар як рӯз $12,000. ба қонуни Швейтсария маоши миёнаи шаҳрвандон маълум нест ва дар баъзи шаҳрҳояш соати корӣ миёна $20 мебошад. Ли Сян Лун, сарвазири Сингапур, $2,200,000. ин ягона шахсе аст дар дунё ки баландтарин маошро дар дунё мегирад. дар як моҳ $147,000, дар як рӯз $7,350. маоши миёнаи шаҳрвандон ба қонуни Сингапур маълум нест, аммо тахминан гуфта мешавад ки $1,000. тамошобинон муҳтарам, агар шумо маълумоти бештаре дошта бошед ҳатман дар комментария нависед ки маоши миёнаи Сингапур чанд қадар аст. шумо дар канали Лайк ТЖК қарор доред. тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассик поделиса кунед, то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбонатон.